салом бинандагони кунҷкоби телевизиони Баҳористон. Ман Роберт профессор ҳастам ва барномаи навбатӣ бо ҳам меёбем манзури шумост. Дар барномаи имрӯзаи мо ду навраси фаъоли муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 иштирок меварзанд. онҳо Сазовор Аҳмадхонзода ва Сунатулло Баҳодурзода мебошанд ки амакбача ҳастанд. ҳардуи онҳо футболро дӯст медоранд ва ба фанҳои забони модарӣ ва география шавқи зиёд доранд. хуш омадед ба барномаи мо. раҳмат. бачаҳо, шумо аз барномаи мо хабар доред? бале. шумо шартҳои барномаи моро медонед? бале. пас гуфта метавонед ки дар шарти аввал шуморо чӣ интизор аст? дар шарти аввал моро саволу ҷавоб интизор аст. бале, шумо дуруст қайд кардед. дар шарти аввали барнома ман ба шумо саволҳо пешниҳод мекунам ки ҳар як саволи ман дорои 4 вариант мебошад ва шумо бояд ба варианти дурустро интихоб карда ба ман пешниҳод кунед ва шумо имкон доред ҷавоби худро аз 1 то 10 хол баҳогузорӣ кунед. розӣ ҳастед? бале. барномаро шурӯъ мекунем. саволи аввал дар шарти якум чунин аст. археолог кист? а. олиме ки ҷонварони зериобиро меомӯзад. б. олиме ки таърихи инсониятро тавассути бозёфтҳои таърихӣ меомӯзад. в. олиме ки кайҳонро меомӯзад. ва г. олиме ки кӯҳҳо ва сатҳи баландиро меомӯзад. марҳамат, якҷоя фикр кунед ва ҷавоби дурустро ба ман пешниҳод кунед. ман ба варианти б. мо ба ақидаи омадем ки ба варианти б олиме ки таърихи инсонҳоро меомӯзад. яъне шумо фикр мекунед ки варианти б дуруст аст? бале. дар умум шумо ба ман гуфта метавонед ки олим кист? Сунатулло, кадом инсонҳоро олим меноманд? инсонҳоеро ки дониши васеъ доранд ва ба китобхонӣ шуғли зиёд доранд. саломат бошед, яъне шумо дуруст фикр кардед. аммо олимон чуноне ки медонем номҳои гуногун доранд, яъне агар олиме ки зиёд ба омӯхтани ҷонварон машғул шавад, ин гуна олимро зоолог меноманд. чунин аст? аммо бори дигар саволро ба шумо пешниҳод мекунам. археолог кист? шумо ба ман гуфтед ки археолог олиме мебошад ки таърихи инсониятро тавассути бозёфтҳои таърихӣ меомӯзад. Сазовор, барои чӣ ба чунин хулоса омадед? мо дар китобҳо хонда будем ки археолог таърихи инсониятро меомӯзад. яъне шумо ҷавоби худро дигар намекунед? дигар намекунем. ба ҷавоби худ боварӣ доред? бале. пас ин тавр бошад ба ман бигӯед ки ҷавобатонро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? мо ба хулосае омадем ки ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ мекунем. чуноне ки ман мушоҳида кардам, Сунатулло аз ин гуфтаи шумо норозӣ буд. Сунатулло, шумо розӣ ҳастед? бале. пас бо диққат бошед, ман ҷавоби дурустро бароятон мехонам. археолог ва ё бостоншинос олимест ки таърихи инсониятро тавассути бозёфтҳои таърихӣ меомӯзад. вазифаи асосии кори бостоншиносон ва ё ин ки археологон аз кофтукоб, дарёфт ва таҳқиқи манбаъҳои таърихӣ иборат аст. касби бостоншиносӣ ҳанӯз дар Рими қадим ва Юнон маълум буд. ҳатто он вақтҳо мардум дар бораи асрҳои санг, биринҷӣ ва оҳанин маълумот доштанд ва ёдгориҳои меъмории бостонро пайдо мекарданд. офарин ба шумо! шумо ҷавоби дурустро ба ман пешниҳод кардед. аҳсан! ҳамин тариқ шумо 10 холи аввали худро дар барномаи имрӯзаи бо ҳам ёбед ба даст овардед. бо диққат бошед, саволи навбатиро бароятон пешниҳод мекунам. саволи дуюм дар шарти аввали барнома чунин аст. кадоме аз ин ҳашаротҳо дарранда мебошад? а. сӯзанак, б. шабпарак, в. малах, г. занбури асал. марҳамат, шумо имконият доред ки хуб фикр кунед. ман ба варианти а сӯзанак розиам. мо ба хулосае омадем ки варианти а сӯзанак мебошад. барои чӣ ман сӯзанакро интихоб кардед? магар занбури асал наметавонад ки дарранда бошад?
занбури асал танҳо шабҳи гулҳоро истеъмол мекунад. сазовор шапарак наметавонад ки даранда бошад. шапалак наметавонад ки даранда бошад. умуман зери мафҳуми даранда шумо чиро мефаҳмед? даранда ин мавҷудоте мебошад ки ҳашаротҳои дигарро истеъмол мекунад. яъне мавҷудоти дигарро истеъмол мекунад, чунин аст? бале. пас шумо фикр мекунед ки сӯзанак ин даранда аст? бале. сунатулло, шумо бори сӯзанакро аз наздик дидаед? бале. дар куҷо? дар лаби ҷӯйборҳо, дар лаби дарё. шумо мушоҳида кардаед ки сӯзанак бори дигар намуди ҳашаротро истеъмол карда бошад? бале. не он қадар ҷавоби устувор додеда, вале умуман шумо ба ҷавоби худ қонеъ ҳастед. ҷавобатонро иваз намекунед? пас ба ман бигӯед ки ин ҷавоби пешниҳод кардаатонро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? ба 10 хол. мо ба ақидае омадем ки ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ кунем. бале. ман ба маълумоти шумо мерасонам ки агар ҷавобатон нодуруст бошад, ман 10 холи шуморо кам мекунам ки дар натиҷа холҳои шумо ба 0 баробар мешавад. розӣ ҳастед? ин тавр бошад, бо диққат бошед. ҷавоби дурустро барои шумо ва барои бинандагон пешниҳод мекунам. аксари ҳашаротҳо аз гиёҳҳо ғизо мегиранд. онҳо ҳазорҳо тонна зироатро ҳамчун ғизо истифода бурда ба соҳаи хоҷагидорӣ зарари калон мерасонанд. бале на ҳама ҳашаротҳо аз растанӣ ғизо мегиранд. баъзии онҳо даранда низ ҳастанд. чунин навъи ҳашаротҳо ва ё мавҷудоти дигари зиндаро ба ҳайси ғизо истеъмол мекунанд. яке аз чунин навъи ҳашарот сӯзанак мебошад. тарҷумаи калимаи сӯзанак аз забони англисӣ маънои паша аждаҳоро дорад. ҷавоби дуруст варианти А сӯзанак аст. офарин! шумо ба саволи дуюми барномаи мо низ ҷавоби дурустро пешниҳод кардед ва ҳамин тариқ холҳои умумии шумо баробар шуд ба 20 хол ва мо мегузарем ба саволи сеюми барномаи бо ҳам меёбем. инак саволи навбатӣ дар барномаи мо чунин аст. баландтарин қитъаи сайёраи замин кадом аст? А. аврупо, б. австралия, в. осиё, г. амрикои шимолӣ. марҳамат, хуб фикр кунед ва ҷавоби худро барои ман пешниҳод кунед. ба ақидаи ман осиё мебошад. варианти В. мо ба ақидае омадем ки варианти В осиё мебошад. барои чӣ ба чунин хулоса омадед? барои он ки тоҷикистони азизи мо дар осиё ҷойгир аст ва тоҷикистони мо кӯҳҳои хеле баланд дорад. ҳамчунин дар осиё давлатҳои дигаре мавҷуданд ки дар онҳо кӯҳҳои баланд мавҷуданд. шумо далелҳои хубро барои ман пешниҳод кардед, аммо шояд варианти дуруст ин амрикои шимолӣ бошад. чунин фикр намекунед? не. шумо аз харита огаҳӣ доред? бале. медонед ки амрикои шимолӣ дар кадом тараф ҷойгир аст? бале. шояд аврупо бошад ҷавоби дуруст? не. барои чӣ аврупо буда наметавонад? барои он ки мо дар харита хондаем ки аз ҳама кӯҳҳои баланд дар осиё мавҷуд аст. дар китоби география. ба ҷавоби худ боварӣ доред? бале. пас ба ман бигӯед ки ҷавобатонро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ мекунем. ҷавоби худро мо ба 10 хол баҳогузорӣ мекунем. боварӣ доред? бале. пас бо диққат бошед, ман ҷавоби дурустро мехонам. баландтарин қитъаи замин кадом аст? ҷавоб аз он вобаста аст ки мо баландии қитъаро чӣ тавр ҳисоб мекунем. роҳи аввал ин муқоисаи онҳо дар нуқтаи баландтарин аст. дар чунин ҳолат баландтарин қитъаи олам осиё дониста мешавад, зеро садгонаи баландтарин кӯҳҳои ҷаҳон танҳо дар осиё ҷойгиранд. ҳамчунин дар осиё кӯҳи эверест бо қуллаи ҷамалунга ҷойгир аст. баландии ин қулла 8848 метр мебошад. офарин, шумо ба ман ҷавоби дурустро пешниҳод кардед ва холҳои умумии шумо баробар шуд ба 30 хол ки ин нишондоди хело ҳам хуб аст. ман ба шумо аҳсан мегӯям. ва мо мегузарем ба саволи охирин дар шарти аввали барномаи бо ҳам меёбем.
савол чунин аст: калонтарин тухмҳо ба кадом навъи паррандаҳо рабт доранд? А. товус, Б. мурғ, В. пингвинҳои императорӣ ва Г. шутурмурғ. савол бароятон фаҳм аст? бале. марҳамат фикр кунед. ман ба ақидаи омадам ки ҷавоби дуруст ин варианти Г мебошад. мо ба ақидаи омадем ки ҷавоби дуруст ин варианти Г мебошад. барои чӣ ба чунин хулоса омадед? барои он ки шутурмурғ тухми хеле калон дорад. аммо аз миёни он вариантҳое ки ман номбар кардам, паррандаҳои дигар низ то андозаи ҳаҷми калон доранд. масалан пингвинҳои императорӣ ҳаҷми калон доранд. шояд онҳо тухмҳои калон гузоранд. чунин фикр намекунед сазовор? мо ин фикрро кардем ва мо шутурмурғ лекин тухми калонтар дорад. товусҳо чӣ? товусҳо низ ҳаҷми калон доранд ку наметавонанд тухми калон гузоранд. сунатулло, яъне шумо ба ҷавоби худ боварӣ доред? бале. пас ба ман бигӯед ҷавобатонро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ мекунем. бале. мо ба ақидаи омадем ки ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ кунем. агар шумо омода бошед, пас ман ҷавоби дурустро бароятон мехонам. андозаи тухм на ҳамеша бо андозаи паррандае ки онро мегузорад алоқаманд аст. ин нишондод инчунин аз он вобаста аст ки барои рушди ҷанин чӣ гуна маводи ғизоӣ лозим аст. паррандаҳое ки қодиранд дарҳол пас аз таваллуд худро нигоҳубин кунанд, дар тухмҳои калон рушд мекунанд. аммо паррандагоне ки пас аз пайдоиш комилан нотавонанд, дар тухмҳои хурд инкишоф меёбанд. ҳама медонанд ки шутурмурғҳо паррандаҳои азиманд. мисли ҳамаи паррандагон онҳо тухм мегузоранд ки онро калонтарин номидан мумкин аст. агар тухми шутурмурғ 15 сантиметр диаметр дошта бошад, пас дарозии он ба 20 сантиметр баробар мешавад. дар муқоиса бо тухми мурғ, тухми шутурмурғ 20 маротиба калонтар аст. офарин, шумо ба ман ҷавоби дурустро пешниҳод кардед ва ҳамин тариқ тавонистед ки ба ҳамаи саволҳои шарти аввали барномаи мо посухҳои дуруст пешниҳод кунед ва ҳамин тариқ дар шарти аввал шумораи умумии холҳои шумо баробар шуд ба 40 хол. бо ба даст овардани 40 хол мо мегузарем ба шарти дуюми барномаи бо ҳам меёбем. дар шарти дуюм ман барои шумо далелҳоро пешниҳод мекунам ва шумо бояд ба ман бигӯед ки оё ин далелҳо дуруст ҳастанд ва ё нодуруст ҳастанд. розӣ ҳастед? пас бо диққат бошед. далели аввалро бароятон мехонам. ҳангоми ба даст гирифтани ғук дар дасти мо захмҳо пайдо мешавад. ба ақидаи шумо ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? марҳамат фикр кунед. робот профессор, мо аз шумо бори дигар хоҳиш мекунем ки ин саволи худро такрор кунед. ман далелро бароятон пешниҳод мекунам як бори дигар. ҳангоми ба даст гирифтани ғук дар дасти мо захмҳо пайдо мешаванд. ба ақидаи шумо ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? ҳангоми гуфтани далел ягон калима бароятон нофаҳмо буд? не. шумо медонед ки ғук чӣ гуна ҷонвар аст? ғукҳо бо қурбақаҳои калон мебошанд ки дар ботулоқзорҳо зиндагонӣ мекунанд. сазовор, акнун фаҳмидед ки ғукҳо чӣ гуна ҷонваронанд? бале. пас бояд шумо бидонед ки баъзе нафарон ба он ақида ҳастанд ки агар мо ғукҳоро бо дастамон дорем, дар дасти мо захмҳо мебароянд. ба ақидаи шумо ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? марҳамат фикр кунед. ба ақидаи ман ин ҷавоб дуруст мебошад. нодуруст мебошад. нодуруст мебошад. ман ҳам ба ақидаи ту розимам. сунатулло, шумо дар аввал қайд кардед ки ин далел дуруст аст. барои чӣ ба чунин хулоса омадед? шумо бори ғукро аз наздик дидед? бале. ӯро ба дастатон гирифтед? не. пас намедонед ки агар ӯро мо ба дастамон бигирем ба дасти мо захм мебарояд ва ё на? ҳа? шумо чӣ сазовор? бори ғукро ба дастатон гирифтед? вале аз куҷо медонед ки агар мо ғукро ба дастамон бигирем шояд дар дасти мо захм барояд? ман чунин ҳолатро мушоҳида накардам. яъне шумо ба ҷавоби худ боварӣ доред?
бале. далел дуруст аст ё нодуруст? Нодуруст. пас ба ман бигӯед ки ҷавобатонро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? ман ба ақида омадам ки ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорем. ман ҳам бо ақидаи ту розиам. бо дӯстам сазовор мо ба ақида омадем ки ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ кунем. шумо лакай 4 маротиба ҷавобҳои худро ба 10 холӣ баҳогузорӣ кардед. шояд ин ҷавобатон нодуруст бошад. агар дар ҳолати нодуруст будани ҷавоб ман 10 холи шуморо кам мегардонам. розӣ ҳастед? бале. бо диққат бошед. ман ҷавобро бароятон пешниҳод мекунам. ҳангоми ба даст гирифтани вук дар дасти мо захмҳо пайдо мешаванд. ин далел нодуруст аст. хилофи гуфтаҳо ва шунидаҳои баъзеҳо ҳангоми ба даст гирифтани қурбоққаҳо ва вукҳо дар дастони мо захмҳо пайдо намешаванд. албатта дар табиат баъзе навъҳои ин ҷонварон вуҷуд доранд ки онҳо заҳр доранд ва ба инсон хатар меоранд. вале қурбоққаҳо ва вукҳои муқаррарие ки мо онҳоро мушоҳида мекунем бароямон хатар надоранд. дар пӯсти ин ҷонварон бактерияҳо мавҷуданд, вале ин комилан мантиқист, зеро бактерияҳо дар ҳама ҷоянд ва моро мебояд баъди ба даст гирифтани ҷонварон дастонамонро бо собун бишӯем. шумо ба мо ҷавоби дурустро пешниҳод кардед ва ҳамин тариқ соҳиби 10 холи дигар гаштед ва холҳои мумиятон баробар шуд ба 50 хол. мо бароятон аҳсан мегӯем, вале ба шумо тавсия медиҳам ки бо диққаттар бошед, зеро ки саволҳои мо душвортар мегарданд ва шояд шумо хато кунед. агар ноэҳтиёткор бошед ва боз ҷавобатонро ба 10 хол баҳогузорӣ кунед, метавонед ки холҳоятонро камтар гардонед. инак мегузарем ба саволи навбатӣ. савол чунин аст: дар сеёраи моҳ вазн то 6 баробар кам мегардад. ин далел дуруст аст ё нодуруст? марҳамат фикр кунед. робот профессор, мо аз шумо хоҳиш мекунем ки як бор дигар ин саволи худро такрор кунед. ман далелро бори дигар такрор мекунам ва агар бароятон ягон калима нофаҳмо бошад, шумо метавонед ки аз ман ин калимаро пурсон шавед. дар сеёраи моҳ вазн то 6 баробар кам мегардад. ин далел дуруст аст ё нодуруст? ба ақидаи ман ин далел нодуруст мебошад. ман ҳам бо ақидаи ту розиам. шумо ба хулосае омадед ки ин далел мо ба хулосае омадем ки ин далел нодуруст мебошад. шумо аз сайёраҳо бохабар ҳастед? медонед ки моҳ дар куҷо ҷойгир аст? чӣ гуна сайёра аст ва ин ки ситора аст? мо ҳамарӯза мушоҳида мекунем ки моҳ аз сайёраи мо дида мешавад моҳро. бале, шумо дуруст қайд кардед. моҳ аз ҳисоби он сайёраест ки мо метавонем ки онро аз сайёраи замин бе ёрии ягон телескоп мушоҳида кунем. вале то ҷое ки мо медонем, дар филмҳо зиёд моҳро нишон медиҳанд. инсонҳо ба моҳ парвоз мекунанд. дар он ҷо ҳаво мавҷуд аст? не. инсонҳо дар он ҷо чӣ гуна роҳ мегарданд? шумо дар вақте ки филмҳои тасвирии филмҳоро тамошо мекунед, мушоҳида мекунед? чӣ гуна роҳ мегарданд? роҳгардӣ дар он ҷо душвор аст ё ин ки осон? вақте ки одам ба моҳ парвоз мекунад, дар он ҷо роҳ гаштан осон мебошад. барои чӣ? барои он ки одам як қадам мезанад, масофаи зиёдро тай мекунад. яъне аз ин ҷо бармеояд ки ҳангоме ки дар моҳтоб ҳаво нест, вазни одам то як андоза сабук мешавад. бале. пас ман барои шумо як кӯмак кардам. агар шумо хуб фикр кунед, ба саволи ман ба далели пешниҳод карда ҷавоби дуруст гуфта метавонед. бори дигар далелро бароятон пешниҳод мекунам ва шумо ҷавоби охирини худро ба ман бигӯед. дар сайёраи моҳ вазн то 6 баробар кам мегардад. ин далел дуруст аст ё нодуруст? ба ақидаи ман ин нодуруст мебошад. ба кадом хулоса омадед бачаҳо? мо ба хулосае омадем ки ин далел нодуруст мебошад. яъне
ҳангоме ки инсон ба моҳ парвоз мекунад вақте ки 60 килограмм вазн дошта бошад 60 килограмм меистад. ҳамин тавр. не. хулосаи охирини шумо? марҳамат, шумо имконият доред ки байни ҳам муҳокима кунед. чуноне ки мебинам шумо то ба ҳол ба як хулоса наомадед. ба як хулоса омадем. ҷавоб нодуруст аст. ба ақидаи сазовор розӣ ҳастед? яъне ба ақидаатон ин далели пешниҳод кардаи ман дуруст аст? нодуруст. пас ман далелро бори охирин барои шумо пешниҳод мекунам. дар сайёраи моҳ вазн то 6 баробар кам мегардад. ин далел дуруст аст ё нодуруст? нодуруст. исматулло? мо ба ақидаи омадем ки ин ҷавоб нодуруст мебошад. нодуруст аст. пас ба ман бигӯед ки ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ ба мекунед? 10 хол. ба 10 хол. ман интизор мешавам то он ҳангоме ки шумо ба як хулоса оед. ягон вазнат холӣ намешавад. ده хол. мо ба ақидаи омадем ки 10 хол. ба 10 хол. мо ба ақидаи омадем ки ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ кунем. боварӣ доред? бале. агар ҷавобатон нодуруст бошад ман 10 холи шуморо кам мегардонам. розӣ ҳастед? бале. ин тавр бошад бо диққат бошед. ҷавоби дурустро бароятон мехонам. дар сайёраи моҳ вазн 6 баробар кам мегардад. масса ва вазн қувваҳои мутаносибанд. вазн бо ньютон ва масса бо килограмм чен карда мешавад. вазн қувваи тағйирёбанда аст. аз ин ро ашёҳо ва ҳатто мавҷудот дар замину моҳ массаи якхела доранд, вале вазни онҳо гуногун аст. вазн вобаста ба фишори дар сайёраҳо буда метавонад тағйир ёбад. ҳамин тариқ дар замин шитоби вазнинӣ нисбат ба моҳ 6 маротиба зиёдтар аст. яъне инсоне ки 60 килограмм вазн дорад дар моҳ вазнаш ба 10 килограмм баробар хоҳад буд. ва мутаассифона ман 10 холи шуморо кам мегардонам. шумо дар ин савол хело ҳам фикр кардед ва байни худ муноқиша кардед, байни худ норозӣ будед, вале дар охир ба хулосае омадед ки ин далел нодуруст аст. вале далели пешниҳод кардаи ман комилан дуруст буд. аз ҳамин сабаб 10 холи шумо кам карда мешавад ва холҳои умумиятон баробар мегардад ба чил. вале қайд мекунам ки дар пеш ҳоло бахшҳои дигар ҳам ҳастанд, саволҳои дигар ҳам ҳастанд. агар хубтар фикр кунед ва ба ман ҷавоби худро хуб пешниҳод намоед, пас метавонед ки соҳиби холҳои хуб бигардед. вале ин далеле ки шумо ба он ҷавоби нодуруст додед бароятон дарс мешавад. чунин аст? ва шумо дигар эҳтиёткор мешавед. бо диққат бошед. далели навбатиро бароятон мехонам. гренландия калонтарин ҷазираи сайёраи замин мебошад. ин далел дуруст аст ё нодуруст? робот профессор, мо аз шумо хоҳиш мекунем ки як бор дигар ин далели худро такрор намоед. ман бори дигар далелро бароятон мехонам. гренландия калонтарин ҷазираи сайёраи замин мебошад. ба ақидаатон ин далел дуруст аст ё нодуруст? ҷазира чист? ҷазира ин хушкие мебошад ки аз 4 тарафаш об иҳота кардааст. бале, шумо дуруст қайд кардед. оё маълумот надоред ки калонтарин ҷазираи олам кадом аст? гренландия метавонад ки ҷазираи калонтарин бошад дар сайёраи замин? яъне шумо доир ба ҷазираҳо он қадар маълумоти зиёд надоред, ҳамин тавр? пас шумо метавонед ки ҷавобро барои ман пешниҳод кунед.
یعنی آنچه که دلتان گواهی می‌دهد و یا اینکه یگان دلیل دیگر داشته باشد برای پیشنهاد کردن جواب درست. بله، این گرینلندیا از همه جزیره کلانترین میباشد. راضی هستید به گفته دوستتان؟ یعنی شما از روی دلیل ها نه بلکه از روی گفته دلتان عمل میکنید ها؟ شما جواب دقیق رو نمیدونید. پس به من بگویید که جواب پیشنهاد کرده اتان رو به چند خال واگذاری میکنید؟ اگر شما جواب دقیق رو ندونید پس چرا جواب خود رو به 10 خال واگذاری میکنید؟ احتیاط کار بودن لازم است. بله، شما درست قید میکنید. اگر جوابتان درست باشد پس من 10 خالی شما رو کم میگردونم. پس بار دیگر برایتان دلیل را پیشنهاد میکنم. گرینلندیا کلانترین جزیره سیاره زمین میباشد. این دلیل درست است یا نادرست؟ این دلیل درست است سنت الله؟ درست است. راضی هستید سنت الله به گفته سزاوار؟ پس به من بگوید که دلیل رو به چند خال واگذاری میکنید؟ 10 خال. مرحمت، شما امکان دارید که با سنت الله محاکمه کنید. شما جواب خود را به چند خال واگذاری میکنید؟ ما جواب خود را با 10 خال واگذاری میکنیم. باوری دارید؟ بله. پس این طور باشد، با دقت باشید. برایتان جواب درست را پیشنهاد میکنم. گرینلندیا کلانترین جزیره سیاره زمین میباشد. در بین همه جزیره های مشهور جهان جزیره های موجودند که اندازه حیرت آور دارند و از میان آنها کلانترین جزیره گرینلندیا میباشد که مساحتش بیش از 2 میلیون کیلومتر مربع است. گرینلندیا یک قسم اتونومی دانی میباشد. اهالی جزیره تقریبا 57,000 نفر را تشکیل میدهد. زیچه اهالی در اینجا از همه پسترین است. قسم زیادی سطح جزیره را پیریخ‌ها فرا گرفتند. احسن با شما برای من جواب درست را پیشنهاد کردید و خالهای مومیتان برابر شد با 50 خال. اینک دلیل آخرین در شرط دومی برنامه برایتان پیشنهاد کرده می شود. هندوستان از روی استحصال چای جای اول را می گیرد. با عقیده‌تان این دلیل درست است یا نادرست؟ مرحمت فکر کنید. من به عقیده تو راضی نباشم. ما به عقیده اومدیم که این دلیل درست نباشه. شما میدونید که هندوستان چگونه کشور است؟ بله، هندوستان این کشور ما باشد که در قاره آسیا جایگیر است. شما درباره هندوستان چی رو میدونید سنت الله؟ چونانه که من میدونم در آنجا فیلم های زیاد را نواربرداری میکنند. بله، شما درست قید کردید. ولی در هندوستان چای استعمال میکنند با عقیده شما؟ بله. هندوستان میتواند که استحصال کننده زیادترین چای در عالم باشد. با عقیده شما چای را باز در کدام دولت های دیگر استحصال میکنند؟ در تاجیکستان. بله. چای کبود. در امریکا. در امریکا چای استحصال میکنند با عقیده‌تان؟ شاید کند، نمیدونم. در تاجیکستان میکنند. در هندوستان میکنند. در روسیه و غیره ها چای استحصال میکنند. مثلا روسیه این دولت کلان می باشد ها؟ کلانترین دولت در سیاره زمین روسیه می باشد.
شاید محض روسیه از همه زیاد چای را استحصال کند. نه. من باری آخر برایتان دلیل را پیشنهاد میکنم. هندوستان از روی استحصال چای جای اول را میگیرد. به عقیدتان این دلیل درست است یا نادرست؟ درسته. سنت الله به عقیده سزاوار راضی هستید؟ بله. پس به من بگویید که جواب خود را به چند خال برگزار میکنید؟ جواب خود را با 10 خال برگزاری میکنیم. اگر جوابتان درست باشد من 10 خال شما را کم میگردانم. بله. ما راضی هستیم. ما راضی هستیم. باوری دارد؟ چون که میبینم نه آنقدر. ولی به هر حال من جواب شما را قبول کردم و جواب درست را برایتان میخونم. چای کیهو باز در تمام کشورهای جهان نوشاکی معمولی شده است. آدمان هنگام نهاری چای می نوشند. برای مهمانان چای پیشنهاد می کنند. هنگام سرما خوردن نیز چای را همچون دارو استفاده می برند. چین وطن چای حسابیده می شود. در اول چای همچون جوشاب شفا بخش استفاده می شد. بعدا چینی ها در حیات هر روزه چای نوشیدن را سر کردند. اما احترام به این نوشاکی باقی ماند. زیرا تا به حال آماده کردن و نوشیدن چای برای مردم چین فرهنگ علاهده می باشد. جای اول در استحصال چای به چین تعلق دارد. در آنجا هر سال تقریبا 1000 تن چای استحصال کرده می شود. در جای دوم هندوستان قرار دارد که همه ساله حدود 900 تن چای را تأمین می کند. کنیا سالانه تقریبا 300 تن چای استحصال می کند و از روی استحصال چای در جهان جای سیوم را می گیرد. شما به من جواب نادرست را پیشنهاد کردید و همین طریق باز 10 خال شما کم کرده می شود. خالهای عمومیتان باشد برابر شد با 40 خال. من شما را زیاد تاکید کردم که نباید به خود باوری داشت، خصوصا به آن جوابهایی که از آنها باوری ندارید، آنها را دقیق نمیدونید. ولی شما به یک چند سوالی که جوابش را دقیق نمیدونستید با پرگی و با باوری به من جواب دادید که این جواب خود را به 10 خال برگزاری میکنید. همین طریق در انجام شرط دومی برنامه ما خالهای شما برابر شد به 40. این نشان داده بد نیست. حالا در پیش ما را یک شرط دیگر انتظار است. راه افتاده نمیشویم و برنامه را ادامه میدهیم. همین طور سزاوار. بله. پس با دقت باشید. ما شرط سومی برنامه خود را آغاز میکنیم. شما میدونید که کلمه های زید معنا چگونه کلمه ها میباشند؟ کلمه های زید معنا این انتونیم ها میباشند. سنت الله برای من انتونیم ها رو مثال آورده میتوانید؟ بله. مرحمت یک مثال آورید. مثلا سیاه سفید. بله شما درست درک کردید. من برای شما 1 دقیقه وقت جدا میکنم و در این 1 دقیقه وقت شما باید به من کلمه های زید معنا را پیشنهاد کنید. هر چقدر کلمه ها را زیاد برای من پیشنهاد کردید همون قدر خالهایتان زیاد میگردد. شرط برایتان فهم است؟ 1 دقیقه وقت الکی شروع شد. مرحمت. سیاه سفید. 1 پستی بلندی. 2 کوتاه میده. کوتاه. بله 3 روز شب. درست 4 پستی آفرین. پستی بلندی. 5 پستی بلندی. الکی 50 درست را برای من پیشنهاد کردید. وقت رفته ایستاده است. مرحمت خوب فکر کنید. کلان میده. الکی خیر کردید. خراب فربه. 6 قفز بلند پست. 7 الکی 7 کلمه های زید معنا رو برای من پیشنهاد کردید. وقت کم مونده است. خوب فکر کنید. الکی خیر کردید. هوا. زمین آسمان. آفرین شما توانستید که در دوام 1 دقیقه برای من
8 калимаҳои зидмаъноро пешниҳод кунед ва ҳамин тариқ холҳои умумии шумо баробар шуд ба 48 хол. офарин, ин нишондоди бад нест ва дар пеш моро боз як шарти дигар интизор аст. инак ман барои шумо ду расмро пешниҳод мекунам ки онҳо ба якдигар монанд ҳастанд, вале миёни онҳо 10 фарқият вуҷуд дорад. ман ба шумо 1 дақиқа вақт ҷудо мекунам ва дар давоми 1 дақиқа ба ман шумо бояд ин 10 фарқро ёбед. чӣ қадаре ки зиёд фарқро тавонистед дарёфт кардан, холҳои шумо ҳамон қадар зиёд мегардад. яъне дар маҷмӯъ шумо метавонед ки дар ин бахш 10 хол ба даст оваред. шарт бароятон фаҳмост? пас ин тавр ки бошад, вақти ҷудо карда шуда аллакай шурӯъ шуд. марҳамат. сагаш яташ сиёҳ, яташ сафед. дар дар дасти духтар якто гули зарду сиёҳ ва дар ятаи дигараш сурху сабз мебошад. дар дасти писарак як парашюте мебошад. дар он яктоаш сурх мебошад, яктоаш кабуд. аллакай 4 фарқ пешниҳод кардед? дигараш гулаш кабуд ва дигараш сурх мебошад ва офтобро як ҷояш зарди холӣ ва як ҷои дигараш нодуруст. дар офтоб ягон фарқ нест. дар пойафзоли духтарак пойафзолро аллакай номбар карданд. дар парашюташ як тарафаш зарду сабз мебошад ва як тарафи дигараш аллакай инро номбар кардед, ин фарқро? қабул карда шуд. аллакай 6 фарқро номбар кардед. писарак дар як расм ҷай дорад ва дар дигар расм не. офарин, аллакай 8 фарқият. инак вақт ба охир мерасад. ҳамин тариқ шумо дар давоми 1 дақиқа тавонистед ки барои ман 8 фарқро номбар кунед. ҳамин тариқ шумо соҳиби 8 холи дигар гардидед ва шумо тавонистед ки дар умум соҳиби 56 хол шавед. ба ақидаатон шумо ба ҷавобҳои пешниҳод кардаатон розӣ ҳастед ва ё на? бале. ақидаи худро доир ба барномаи мо гуфта метавонед? бале. минадории худро ба шабакаи Баҳористон мерасонем ки чунин барномаҳоро ба мо ташкил мекунад. офарин. шумо чӣ фикр доред сазовор? он саволҳое ки намедонистем ба худ гирифтем ва аз ин мо хурсанд ҳастем. офарин бачаҳо, ман низ ба шумо ташаккури зиёд мегӯям ки ба барномаи имрӯзаи мо омада посухҳои хубро барои ман пешниҳод кардед. агарчанде ки ба якчанд саволҳо ҷавоби нодуруст додед, вале ин боки надорад. шумо таҷрибаи хубро гирифтед ва метавонед ки дар барномаҳои дигари телевизионӣ ин таҷрибаатонро истифода намоед. ба гуфтаҳои ман розӣ ҳастед? бори дигар изҳори сипос ки дар барномаи мо иштирок кардед. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки меҳмонони барномаи имрӯзаи мо буданд сазовор ва сунатулло ки дар маҷмӯъ соҳиби 56 хол гардиданд. дар ин ҷо барномаи мо ба итмом мерасад. то барномаҳои оянда зираку кунҷкоб ва ҳушёр бошед.